як чизои оддӣ аст, ки мардуми моям ғулеам намедонад. ҳамин барои шаҳрвандои Тоҷикистон қабули ҳуҷҷат барои РВП, ВНЖ ва шаҳрвандии Русия ҳозир пурра ман аст. шумо наметавонед рафта ва ҳуҷҷат супоридан. ҳеҷ кас қабул намекунад барои шаҳрвандои Тоҷикистон ман аст. ҳамин паспорти Тоҷикистон дошта бошед агар на упрашониш, мисол аз падару модар барои фарзандашон, аз фарзанд барои падару модару барои зану оила, ин чизо ҳозир қабул намешавад. ба тайёр кардани ҳуҷҷатҳоям ман шудагӣ, мисол ягон маркази таълимӣ дар Русия имтиҳон намегузаронад. имтиҳони забони русию ҳуқуқу таърих нест. ҳозир кай мешавад номаълум аст. баъзеҳо мегӯянд ки баъд аз 13-14 май як чиз маълум мешавад, баъд биёед. лекин ҳамин одамои медонистагӣ аз ҳуқуқҳои Русия мегӯянд ки 1-2 моҳ ягон пешравӣ намешавад ва патентро гирифта наметавонед ҳозир шумо, ки мисол қабули ҳуҷҷат барои патент ҳозирам ман аст.